классики форс тоҷик. Аз дидгоҳи ман масалан рӯдаки як шоир, нависандаи форси тоҷике мешавад. Масалан вай шеър аз ана бисёр навиштааст ки масалан гуфтаги агар бар сари нафси худ авири мардӣ, бар кӯру карад нуқта нагири мардӣ, мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодаи бигири мардӣ. Ки аст то? асосгузори забони тоҷик рӯдаки шоир нависанда شاعره نویسنده рӯдаки нависандаи одами бузург ҳастанд. рӯдаки шоир аст, нависанда аст, қаҳрамон тоҷикистон аст, сардафтари адабиёти классики форси тоҷик. рӯдаки сардафтари адабиёти классики форси тоҷик аст. яке аз беҳтарин шоирон аст ки ҳамин поягузори адабиёти классик аст барои халқи тоҷик, барои халқи форс. ҳамчун як идеал аст ки халқи ҳамин форси забонҳо ҳамчун бешеру шоирӣ буда наметавонанд. аз ҳамин чӣ гуна ки Рашиди Самарқандӣ гуфтааст, гар сарӣ ёбад ба олам кас ба некӯшоирӣ, рӯдакиро бар сари он шоирон зебад сарӣ. аз шоҳирони номдори тоҷику форс ба ҳисоб меравад. яъне ки Абу Абдулло Рӯдакӣ асарҳои зиёде навистааст. аз ҷумла яке аз асарҳои машҳури ӯ ин асари калила ва димна мебошад, ки китоби машҳури ӯ низ ҳамин аст. бисёр аз хонандагон калила ва димна ё дар мактабҳо низ истифода мекунанд. Рӯдаки як шоири бузурги Тоҷикистон. Бале. Ҳам писати. рӯдаки устоди Абу Абдулла Рӯдаки шоири бузургвори Тоҷикистон мебошад, ки ӯ хеле пешрафиҳои илми тоҷикро дар замони худаш ба дараҷаи аъло медонист ва онро ба коррагии пеш мебурд.